расман муҳориба дар вазни ним сабук байни варзигари тоҷик Беҳрӯз Зуҳуров бо рекорди 16.6 ва варзигари қазоқ Эдуард Кексел бо рекорди 8.1 рӯзи 27 май дар турнири NFC 14. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда ё ин ки ба ватсапи ин номерҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. тобови ҷангвари вазни нимёна UFC Хорхе Масвидал гуфт ки агар дар муҳориба зидди Гилберт Бёрнс шикаст хӯрад, пас шояд ки карьераи худро ба анҷом расонад. ин охирон муҳорибаи ман шуда метавонад. агар ки ман дар ин муҳориба шикаст хӯрам, пас бо эҳтимоли калон ман карьераи худро ба анҷом мерасонам. аммо агар ки ман Гилберт Бёрнсро шикаст диҳам, пас ин маънои онро дорад ки роҳи ман дуруст аст. аз ҳамин сабаб дар ин муҳориба ман ҳамаи чизро мемонам, чунки ояндаи карьераи ман аз натиҷаи ин муҳориба вобаста аст, гуфтааст Масвидал. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Хорхе Масвидал ва Гилберт Бёрнс аллакай шаби 9 апрел дар турнири UFC 287 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна. реванш байни чемпион Алекс Перейра ва довталаб Исраил Адесаня мешавад ва шаби гузашта чемпион Алекс Перейра оиди ин реванш фикрҳои худро баён кард. қарори баровардаи Исраил Адесаня ки бо ман ба зудӣ реванш гузаронидан мехоҳад, маънои онро дорад ки ӯ ҳамаи ин корҳоро ҳарчи зудтар ба анҷом расондан мехоҳад, ҳарчи зудтар дар ин қуввозмоӣ нуқта гузоштан мехоҳад. ӯ аз ташкилот хоҳиш кард ки ба ӯ имконият диҳанд ки боз як маротибаи дигар бо ман муҳориба гузаронад ва баъд аз пушти зиндагии худ шавад. ӯ медонад ки 3 маротиба аз ман шикаст хӯрдагӣ аст ва 2 маротиба ман ӯро бо тариқи нокаут шикаст додагиам. аз ҳамин сабаб ин муҳориба аз ман дида ба ӯ фишори калон мекунад, гуфтааст Перейра. ва дӯстон, дар ҳақиқат Алекс Перейра Исраил Адесаняро 2 маротиба дар кикбоксинг шикаст додааст ва 1 маротиба дигар дар ташкилоти UFC. аз ҳамин сабаб дар умум ин 4-ум муҳорибаи онҳо мешавад. ба фикри шумо дар ин реванш кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонад? фикротона нависен. мо боша мегузарем ба дигар хабар. дӯстон, чӣ гуна ки аз наворҳои гузаштаи мо медонем, чанд рӯз пеш варзигари машҳури тоҷик Фаридун Одилов ба ҷангвари ташкилоти ACA Элхан Мусаев визв дода буд ва шаби гузашта Элхан дар ин суханҳои Одилов ҷавоб дод. Фаридун Одилов маладец. ман гумон мебурдам ки ту ин қадамро мегузорӣ, аммо фикр мекунам ки туро барои ин корро кардан ҳамватанонат маҷбур карданд ки ташнаи онанд ки ту ҳаддиаққал бо ягон кас муҳориба гузаронӣ. ва боз ана чӣ? табассум кардан ин мавзӯи ту нест. хубтараш ин корро накун. табассум ба ту намезеба. аммо бошум доимо туро бо табассум пешвоз мегирам ва бо табассум ба чуқурии обҳои худ гусел мекунам, навиштааст Мусаев. ва дӯстон, фикр мекунам ки бо эҳтимоли калон рақиби навбатии Фаридун Одилов Элхан Мусаев мешавад, чунки аз тарафи Даврен Ермеков ягон гапу хабар нест. аммо ба ҳар ҳол умедвор мешавам ки Даврен розӣ мешавад ва мо муҳорибаи онҳоро мебинем. ҷангвари машҳур ва бебохти UFC Ҳамзат Чимаев оиди одамоне ки зидди сохтмонии масҷид дар Москва баромад карда истоданд ҷавоб дод. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт: тамоми ҷаҳон аз они Аллоҳ аст, танҳо аз ӯст, алҳамдулиллоҳ, навиштааст Чимаев. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, дар канали мо ҳатман обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. ин реклама нест дӯстон, ин тавсияи мо ба шумо аст, чунки агар шумо аз ин мағоза ягон либос харида аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен, пас онҳо шуморо боз бепул ҳиҷома мекунанд
барои ин чиз худи ман кафолат медиҳам ки шуморо ҳиҷомаи бепул мекунам. агар ки аз номи канали паҳлавон гап занен, шумо метавонед либосҳои мағозаи сахобаро дар телеграм канали онҳо бинен ва чизе ки ба шумо махкул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. ссилкаи мағозаи сахоба дар якум комментарий закрипидшуда.